مقدس محمدова хонандаи синфи даҳум яке аз иштирокчии давраи вилоятии озмуни Академияи хурди илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Вай барои иштирок дар ин озмун аз шаҳри Конибодом ҳамроҳи 3 нафар ҳамсолонаш омадааст. Муқаддас дар бахши тиб бо мавзӯи вайроншавии хотира дар кӯдакон маъруза мекунад. Мегӯяд ки иштирокаш дар озмуни Академияи хурди илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бори аввал аст, вале новобаста ба ин дар даври шаҳрии озмун ғолиб омад. Бовар дорад ки дар даври вилоятӣ низ ғолибиятро ба даст меорад ва дар даври ҷумҳуриявӣ иштирок карда вилоятии суғдро муаррифӣ мекунад. мавзӯи ман ҳамин ҳаст ки волидайни бача набояд ки ба бача сахт расад, онро бачаро ҷанг накунад, барои он ки ҳама бачаҳо бо волидайнашон тузук гап намезананд, вақти калонияшон бо ҳам ҷанг мекунанд, гапзанияшон дуруст намешавад. Субҳи имрӯз санаи 4 май дар маркази таҳсилоти иловагии вилоят даври вилоятии озмуни Академияи хурди илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ баргузор гардид. Дар он иштирокчиён аз 18 шаҳру ноҳия ҷамъ омаданд. Иттилоъ дода шуд ки озмуни имсола бори аввал танҳо аз фанҳои дақиқ гузаронида мешавад, зеро он ба 20 солаи омӯзиши фанҳои дақиқ, риёзӣ ва табиатшиносӣ бахшида шудааст. Ҳадафи озмун ҷалби хонандагону наврасон ба фанҳои дақиқ маҳсуб мешавад. Академияи хурди илмҳо, иттиҳодияи ихтиёрии эҷодии толибилмон, хонандагони синфҳои болоӣ буда вазифадор аст ки кори интихоби касб ва ба эҷодиёти илму техникӣ ҷалб намудани хонандагон малакаи кории илмиву тадқиқотӣ, ихтироъ ва таҷрибаро дар вақтҳои берун аз дарс таҳти сарварии олимон, омӯзгорони макотибҳои олӣ, таълимгоҳ, мутахассисони хоҷагиҳои халқ ҳузур созад. баъди ифтитоҳи расмии даври вилоятии озмун хонандагон ба ду гурӯҳ тақсим шуда ворди синфхонаҳо шуданд. Ҳар як иштирокчӣ доир ба мавзӯи интихоб кардааш баромад намуда корҳои илмӣ тадқиқотии худро муаррифӣ карданд. таъкид гардид ки озмун дар даври мактабӣ, шаҳрӣ, ноҳиявӣ ва вилоятии ҷумҳуриявӣ гузаронида мешавад. дар даври шаҳрӣ ва ноҳиявии озмун аз тарафи хонандагони муассисаҳои таълимӣ беш аз 7000 корҳои илмӣ тадқиқотӣ пешниҳод гардид ки аз байни онҳо 400 нафар беҳтаринҳо ба даври вилоятӣ рохат гирифтанд. баъди ҷанбасти даври вилоятии озмун аз шумори умумии 400 нафар иштирокчиён 100 нафар ба даври ҷумҳуриявӣ рохат мегиранд. таи 5 соли охир аст ки дастии вилояти суғд дар даври ҷумҳурии озмун мақоми аввалро касб мекунад. яъне хонандагони мо бисёр хонандагони закӣ, донишманд ҳастанд ва дар маркази таҳсилоти иловагии шаҳру ноҳияҳои вилоят беш аз 70 маҳфили Академияи хурди илмҳо ҳаст ки дар кори он беш аз 5000 хонандагон ба ҳузур пайдо мекунанд ва бо корҳои илмии таҳқиқотӣ машғул ҳастанд. баргузории даври ҷумҳуриявии озмуни Академияи хурди илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон даҳаи 3 моҳи май ба нақша гирифта шудааст. ғолибони озмун бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ мешаванд. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоотии Хабар.